тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз рӯзи Ид. Ман аз саҳар то обедахонаи хуштомадамда будам. Ман имрӯз хонаи худамда тайёрӣ надидам, хонаи хуштомадам дидам, барои ки пеши хуштомадамда ҳеҷ кас набуд. Барои ҳамин ҳамонҷо рафта ҳам хӯрок тайёр кардам, ҳам дастархон, ҳама меҳмонои ҳамҷода қабул кардам. Гӯем ҳози акнун бегоҳ шудак. Баъди обед хона омадам. Хуштомадам гуфтанд ки рафта камтар дам гирӣ накун. Ҳози бегоҳ шуд, очам телефон карданд ки хеста биёен тез. Вай идгардаки равем гуфта, шумо имрӯз ҳеҷ ҷо нарафтен гуфта. Хезен биёен карданд. Баъд дадам гуфтанд ки ман ҳозир рафта мегирам, тайёр шавем. Ҳозир мо тайёр шудем, биромадем. Дадам ҳозир мебиёянд аку. Ман бисёр нақшаҳо достам. Рӯзи Ида мехостам як видеои нағз кунам. Ҳам масалан тайёрӣ ба Иди Қурбон, руфтану, шуштану, пухтану, дастархон партоӣ, ҳамаша хостам ки видео кунам, лекин афсӯс ки нашуд. Ва видео карда хайр насиб ягон Иди дигада ҳамхел видеоҳои нағз мекунем. Ҳозир бошад идгардак мерем. Сиёвушкати якта дастам дард каравакай. Хуб, тамошобинони гиромӣ, мо берунро омадем. Нилуфар кати тамошо камтар ҳавои тоза, барои ки Дина ҳай Нилуфар Дина асар то бегония хонада. Имрӯзам хонада боз гуфтам ки биё хай берун бироем, камтар давад монда шавад. Зиқ шуд хонада. Айтреза берун кӯдакое мебинад, мегӯяд ки берун бирор гуфтам. пеш ҳамин домда гаштестем то сиёвуш гиря кара дод зада наша. Кае гиря кардак, баъд давида хона медроем. Инҷода фақат ҳамин гирди дом тоб хӯрда мешад, тамом. Дигар тарафоч раҳи мошин ҳавлӣ ҳастай. Барои ҳамин мо фақат ҳамин гирди дом тоб мехӯрем, тамом. Манҷа ҷои кӯдако бозӣ мекардаги Нилуфара бинад. Горкаша бинад чхел. Лекин ҳозир мегӯянд ки агар ки ҳукумада нависи омада вай мекунанд, мебинану чӣ аҳволай, баъд нав мекардиянд. Хулика. Ман инҷаш хушрӯ ҷои шишт кардаги. Нилуш, дур нарав. Нилуфар хулиганӣ кардестая? Охи хоба яке ба бедор шавад. Не, хобай мана. Назанам табо. Мо нав хона омадем. Сиёвуш шишта ишкамша сер кард. ҷо коляскаи овардам, балоноша шуштан дар кор, баъд бировардам мемонамша. Хонада Нилуфар шиштай. Имрӯз ман уборка кардам пура ҳама ҷоя, фақат ки нашуштам. Насиб ага мехезаму саҳар кати ҳама ҷоя шишта тоза мекунам. Берунам хел торик. ҳолам кӯдако гаштестанд. Ҳамин рӯз дароз ҳамин бачаҳо дод задан ҳаминҷода. Хостам ки биромада ҷангшон кунам. Либосо ҳоли қоқ нашуда, либосои сиёвуш намехелам. Одеялчаро қоқ шуда гиремша. Имрӯз решёткаҳои ҳамаша шишта тоза кардам, чангошаю курпаҳои офтоб кардам. Камтар истодан, баъд гирифтам шуна. Инҷода хӯрок гарм шудестай. Инҷода тарбуз ман ҳамин саҳарӣ киштам ша, ҳоли нимаш истодая намехел. Помидор бодиринг гирифтагӣ ҳастем, мози овқот мехӯрем. Нилуфар каси имрӯз то ҳол очам ҳоли занг назадиянд. Намедонам имшаба меомада бошад, намеомада бошад. Айсфара
имрӯз берун ҳаво гирифтагӣ камтар, офтоб он қадар нест, ҳаво салқин, шамолаки хушрӯ. имрӯз ман ин гилемчи ҳоҷатхонаи шиштам, пойафзолои нилуфара шиштем. имрӯз камтар уборка кардам. аниқтараш дина уборкаи сар кардаму имрӯз тамом кардам. имрӯз фақат ҳама ҷои шишта тоза кардем, полои шиштам ҳамаша тоза кардам. ҳама ҷо тоза, хушрӯ, нилуфар шишта. ҳози баъд хеса хонаи очамшон мерем. ҳама ҷо тоза, озод. ҳамин хел нағз ки ҳолям ман вай коробкаҳоя нагирифтаем ва ё фурӯхтан дар кор. ошхоная низ шишта тоза кардем. Чӣ хел нағз болои ин холи ҳама ҷо тоб тоза сабсавиҳед нағз биҳад. плитаи шишта тоза кардам. оҳанаш унҷода қоқ шидаса қоқ шавад, баъд мемонамша. ҳамин фери ва ҳамин собун ҳаминҷода безеб истодастанд. ман як видеода дидам чӣ хел ана инҷода мондагӣ ҳамин фери беҳад нағз ҳам хела рехтагию мондагӣ инҷода помпаш хушрӯ. рости гап намедонам хуҷанда ҳаст. агар ки бошад ҳатман кофта ёфта харида ман ҳаминҷода мечаспонам. агар ки шумо тамошобинони гиромӣ донен номаш чию ҳамин хуҷанда ҳаста неста, чӣ хел кардан умуман мумкин ё ки ҳамон чизои ҳастанд ку бозорода мефурӯшанд. ман ай хел помпаҳо ҳам хели чизои оддӣ масалан пластмассиша не оҳанин ягон хелаша харида часпонӣ мешад ё ки не. агар ки донен ҳатман комментарияда нависед. ози ҳама ҷои ман тоза карда хушрӯ карда мондам. фақат ки тифала наштам намондам. ҳам хел дарунаш об дошт. уксус надорам ки дарунаша пура тоза кунам. гуфтам ки имрӯз уксус гирам, ҳам дарунаша ба ҳам берунаша шишта тоза кунам. ин тифали намедонам ки тӯйда падарка карда буд. бинен чӣ хел безеб инҷоҳошан ҳам хел безеб шудан. рости гап ҳоли ина мо як моҳ ҳам истифода набурдаем. мо тифали нағз хушрӯ дориму, лекин рости гап нахостам вая гирифтан. гуфтам ки барои мо ҳамин тифал мешад, шавҳарам биёд баъд вай тифала мекушоем. ана михел инҷода игрушкаи нилуфара монда, маша ино ай хонаи очамшон нилуфар гирифта оварда бозичаошкаси баъд ҳаминҷо мондамшонам. ана михел берун ҳаво хушрӯ, шамолак. чанд дараҷа? 27 дараҷа гарм берун. мана тамошобинони гиромӣ, шумо чо кардин? шонае биёрен, моҳотона шона кунам, хушрӯ кунам, баъд пеши момош равем. пеши момош мерӣ? Нету момош. момош хона шондай. Что? трезаҳоя пушам ки берун шамолай ҳама чанго ин тарафи ҷигам не пушт беҳад ва чангаш бисёрай. барое ки асфалт нестай, барои ҳамин самолёт паридесай. мана инҷода поезд гузарад, самолёт парад, мо мефаҳмем. агар ки треза кушода бошад. агар ки треза маҳкам бошад он қадар намефаҳмӣ ки самолёт паридестай, поезд омадестай. не ки одамо мегӯянд ки шумо чӣ хел унҷода хоб мерен, унҷо поезд мегузарад, самолёт мепарад, овозаш безеб. ман гуфтам ки ман намешунавам ягон хел овози поезд, ягон самолёт. агар ки треза кушода бошад аҳамият тиягар мефаҳмӣ. агар ки хел аҳамият натиягар намешунавӣ. да да пеши бобош мерен. майли шози мерем. ана михел тамошобинони гиромӣ, ҳама короя шидем тамом. имрӯз пеши очамшон ҳозир мерем, баъд бегоҳӣ пеши хуштоманам мерам. насиб агар ки пага шавад шишта як видео мекунам, барои он ки як чандта видео ҳаст. нависта мондагӣ ҳастам, ҳеҷ вақт нест ки шишта ба ҳазур видео кунам. дина ҳечка набуд, лекин дина нашуд. хонаҳои уборка кардам, бо камтар нилуфара берун бировардам, барое ки 2 рӯз боз хонада шишта буд, зиқ шуда буд. ва гуфтам хай биро берун.